Ассалому алейкум ба ҳама нафарҳое ки тамошо дорен. Рости видео кардам бо бародар ки омад гуфтам қатъи рам як сиёмка кунам пешаи видеои сиёмка кардагимонам ва и бародара пурсем. Салому алейкум акаҷон. Шукри Аллоҳ акаҷон. Омади аэропорт омадед ва ҳозир билетгирӣ. Инеми нав омадем акай Фаруқ рака пеш мебрум. Бале акаҷон. Ҳами шумо ҳами ҷода ҳастен. Хела дастгирӣ гап зинда боша акаҷон. омади мисол касе Урал рафти ҳами рӯз дамадед ва клуба чанқа гуфака? 12,000. Клубаям нестан нига. Акай Фаруқ. چند قدر گرفتیم خودمون؟ 9500 گرفتیم با رجیستراسیون گذاشتی پاساژ هسته هم مرا در اومدن ده یگان دکمه یگان چی نپرسیدن به تشویش بعد چی اکا همه حالی همه گفته که تست میپرسن حوزی رجیستراسیون گذاشتی یگان چی پرسیدن نه یگان چی بچه ها نمیپرسن تست ایسی ممکن است اگر این طرف نپرسن این طرف نپرسن ایسی یگان چی در کارستان بله اکاجون فقط لایک بزنید آدمایی که بیلت گیرن باور کنن یا که نه 100% اکر 100% باور کنید مثلا همیت توجیه کم در همه ایرپورت باشد دیلی آدم بکوات بشه فکر میکنید گاب نیست اکاجون خدمت بچه‌ها رو میکنید یعنی نه ما فرم اومدم دور اومدم که اکر پیش برم گاب نیست که نوازی عبدالله میاد کار ان شاء الله بود میکنید گاب نیست اکاجون برای خدمت بچه‌ها رو میکنید زنده باشه همین یا لایک یا پادشاه طرف بوجی خان هر روز 10 تایی 20 تایی شب لایک دستگیری کنید ای همه دینا دارم همه ترمند میکنم مردمی که همیشه دانه کار کرده است یعنی بچه‌های مهاجر هم بیای اکر عبدالله کورتونا بود میکنه دستگیری کنه لایک بزنه خودشون احتیاط کنن زنده باشه بله رفتنش دیدن ان شاء الله همینجا اکر مراجعت بله تمام رفتنیم وطن یاد کردم بهش نه اومدگیم بازی خشیدگیم میرم یا جواب ببره ان شاء الله نه اکر خیلی روزیو امیت جدا دارنده کم ترک دیگه ان شاء الله باشه اکجان شما در راه سفر باشه گپ نیست ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед комментариҳои хуб менависе ва бовар карда билет мехарен ҳаматонда ҳурмат раҳмат имрӯз дар аэропорт омадед ва қарор дорем хостем ки ай вазъияти проверка мисол саволҳое ки дар комментария бисёртар метиҳем шумо да каме маълумот расонем ва номерҳома барои билет дар ҳамҷа мемонам метавонед ки муроҷиат кунед ай 8 саҳар то 11 шава ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем ва иншааллоҳ билетотонро арзонтар бигирем ва нафарҳое ки вазъияти документшон безебай дар чанд видеомонам гуфта будем бо як бор дига хабаррасон мекунем ки дар ватсап менависем ки номерои акай Фаруха роика иншааллоҳ ай ҳамин мошин ки фуромаден мегира регистратсия мегузарона айди меташ ки медроен провожатон мекуна ва иншааллоҳ ба ҳазур парвоз мекунед ва акай Фарух да якам тарак савол дорум. Салому алейкум акай Фарух. ва алейкум салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба мардуми ғариб худованд ҳамаша нигоҳбин бошад. Дар канали ҷияни мо подписатсия кунед. Я подписатсияра хирсан мешем, минадор мешем ва акай Фарух хай хидмам дидам ки на да даромадгоҳ истодагиам мақсад мо ай пеши хидмон намегем мақсад ҳаст ҳолатҳое ки баъзеҳоро проверка мекунанд ҳаст ҳолатҳое ки проверка намекунанд мисол гуфтем гапои мон ки ай тақдир зависид мекуна баъзе ҳолатҳо местан баъзе ҳолатҳо нест вале айни замон пурсидестиан мақсад проверка чӣ хела яка ҳа проверка ҳама ҷода ҳаста яки серано ҳаста ҳами якмиш худованд димиш одамое ки ҳастан бо мезгаран бисёр хай худиш мезгаран иншоаллоҳ ка худованд бо насиб да ҳамаш барозуги худованд хай ҳам дуромадагиша проверка мекунам мебуроям бале хай бо хизмат да мо ҳамҷа дем иншоаллоҳ акаҷон мисол ҳастан одамое ки дар ҳамин Москваан VS 14 плета ҳастан одамҳое ки документошон проблема дорад одамҳое ки документотон соз боша ё ки регистратсия дошта боша шуморо дар назар надорем мақсад нафарҳое ки проблема доранд чон медонам метавонед ки номерои акай Фаруха пурсем ва нафарҳое ки меоянд мақсад чемаюе ки штраф мекунанд муомила карда мешавад муомила кунед ӯ хубтара ӯ хубтараш акай Фарух мегирам медурор ами главный штраф оформи накунанд ки бигем ами 80-90% депортация ай рӯи
штрафай. Баъд аке Фарух ҳамиқа мисол пеши раисҳо да ҳастем ягон каса сабаби кредити телефон гардонад. барои сабарои телефон ягон каса намегардонад. Фақат ҳамин ручношона 10 кило яку меган амура бисорша ая майдатар кинан ки вай мегардонад. Нашуд хеле кредит паспорти тоҷикӣ боша мераванд, ки паспорти русӣ боша мегардонад, вай граждани Россия мегардонад. Фаҳмо ака. баъдан як чиз дига пурсидани будам ака ки ай кадом сабаб мегардонанд? Мисол ҳастанд одамҳое ки хали мегардонандшон ку ака. Ака вай штраф чанд намуда ягон вай ака даҷа гуфтан дар кор неста вай ака ба хай суҳбат мекунем бо иншалло занг занана чанд намуд ша яхе бисорш хай мезгара мера у штраф паспорт варақш ягон чикандаги ёки печатоиш хира шидаги хайлора гардонданаш мумкин мегардонад. хай боқи панои худованд нигоҳ бошам мо дар амон нигоҳ дора канари ҷияни мода подписатсия кунем мо хизмат дадем боша ака Фарух боқи худона эҳтиёт кунед ягон саволҳо ягон чизҳое ки напурсида боша метавонед ки муроҷиат кунед худона эҳтиёт кунед боша ҳаматон гап нест.